Ассалому алейкум дӯстони азизи ман, хушомаден ҳама каса подписчикои нав, подписчикои пешина, хушомаден ба канали ман. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад дӯстони азиз. Раҳмат барои дастгириҳотон, барои комментҳои хуб, суханҳои назд. Видеои пешина беҳад активни духтаро, ҳама занҳои азиз апаҷоно ҳастанд. ҳазор раҳмати калон ки беҳтарин суханҳо навистен. Худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. Шумо беҳтарин инсонен ҳаматон барои ман. духтаро ман имрӯз рафтаестам ба хонаи модарҷон. чӣ коре ки ҳаст ҳамин рӯз видео омада, якрӯза рӯзи ман дар хонаи модарҷон барои шумо видео мекунам. тамошо кунен. иншоалло ки ба шумо маъқул мешавад. дастгириро фаромӯш накунен. лайк комментарияҳои шуморо ман интизором. ҳамаш бо дастгирии шумо ҳамин наворо тез мебурояд духтаро. иншоалло ки ман ҳозир мерасам инами тарафи хонаи очамай. бисёриҳо гуфтанд ки мо ҳамин тарафем, лекин ман намешиносам. хай и территорияам беҳад калонай. пурсидан кадом территория дан? инами хела, инами жилмасифа, инами домои нав. баъд инаи домо кӯҳнаи бадай. хай ба поёнтарак мерем, домои мо сар мешавад. занҳои азиз, касе мехоҳад ки соҳиби анами хел тӯҳфаҳои беҳтарин чаллаи тилло, конвертҳои пулӣ, миксер, утюб, пилисос, набор для кухня, набор полотенца, кадоме ки соҳиби анами хел чизо мехоҳанд, пас ба номерои ҳамин хоҳара ки ман муроҷиат кунем. Парвина регистратсия мекуна, шуморо бесплатно обучение ҳамаша барои шумо мефаҳмона. баъд қатишон кор мекунен. духтаро айни ҳол розыгриш рафтестай дар ҳамин ширкат. кадоме ки регистратсия мешавад, соҳиби анами хел мошинаи дарздӯзӣ, пастелни бильё, тӯҳфаҳо барои ҳамин коригарои навичок дода мешавад. духтаро дер накунед. шансҳои беҳтарин мондагӣ ҳанӯз дар ширкати Фаберлик. баъд ҳамин Фаберлика чӣ зурае ки маошаш баландай, плюси маош бо бонус дора. аз ҳисоби бонус бо маоштон беҳад зиёд мешавад. дар як сол 18 маротиба маош мегирен. даже як моҳ пас нестай, 21 рӯз пас маош мегирен духтаро. чизе ки дар компания Фаберлик ҳастай, ҳамаш барои хона харидорӣ мекунем бо нархи арзон ва дар ҳар як каталог барои шумо ҳар як шагда як тӯҳфаи беҳтарин дода мешавад. пас муроҷиат кунем ба номерои ҳамин хоҳарак Парвина. шуморо дар группаи беҳтаринаш, ҳамхе группашон зурай наставники беҳтаринае ки барои шумо кӯмак мерасона. бо тариқи осонӣ барои шумо кӯмак мерасона. ба мисли худшон ба уровни директорӣ мерасона. номерашона гирен духтаро нависен. ватсап дорам. кор беҳтаринай. кор кунен. соҳиби ҳамаи чӣ мешавен духтаро. ҳеҷ вақт дилмонда ва дилшикаста нашавен. ҳама вақт ба пеш кӯшиш кунен. ҳамаш дар дасти худтонай духтаро. чизое ки дар ин ширкат ҳастай 26% арзон мегирен барои худтон. соҳиби духи ҳамаи чиз аз худтон мешавад. ин як плюс дар зиндагӣ барои шумоай духтаро. дер накунен. номерода муроҷиат кунен. камтар суҳбатам кунем духтаро. ман инҷа кор кардистам, уборка кардистам хонаора. баъд хӯрок мепазам, бо нишон метиҳам ҳамаи корома. суҳбат бо шумо ҳамее ки медонем ки хонаи мода ҳозир ҳеҷ ки неста. якта очам худаш тоқаҳай бародарам кор мекуна. келин дар хонаи модаршай хай соз шудеста. иншоалло мебиёрем. шабо овардем, навор мекунам. тамошо кунем духтаро. ҷада камерачи бачамай барои ки ҷада штатив надорам. бачамай дар чӣ тофтеста, дар шишаи микроволновка тофтеста. хай кадоме ки бина бачам навор кардиста. бечораи гудака дасташ дар кард ай сёмка кунира. и ҳамаш барои шумое ки шумо тамошо кунем, мотиватсия бигирен. баъд шумо ҳам бихазен уборкаотона кунем. видеора тонум барвақттар мепартом. суҳбат дар инае ки духтаро ҳамин кай ки ман биём ҳозираш да вақте ки ҳозир ҳеҷ ки нестай хонаи очамда, ман ира паноҳ намедорам. ман уборкаҳоро мекунам, кораи очама ёрдам мекунам то вақте ки келин омадана. келин бия бо хай кори худчай мекуна иншоалло. аку ман ҳозираш да мебиём ёрдам мекунам. очаи ман вақти хеле ҳар рӯз уборкакунӣ надора, барое ки дарз медӯзад дӯзандай. мепурсен очаи ман дӯзанда ҳай саҳар мера бегаҳ мебиёяд. дар дигар ҷо ателе дора медӯза. хай синни солу драва ҳамин як хӯрок мепаза. хай мекуна уборкава. ихел бо ман биём ҳамара капитални генерални уборка мегӯянд ку ман ҳам халӣ мекунам. иншоалло ки дуои модарам мегирем.
инам хел духтаро баъд газама сар кардам шуштана газ вая инами ду рӯз пеш шушта будам гуфт хай бо ҷазир мешава ҳамин азелит беҳтарин средствое барои шуштан ман плитаро камта гарм мекунам кам я ҳамин 5 дақиқа гарм мешава мекушимша баъд азелита мерезам гарм боша бинен чӣ хел реаксия метиҳад даррав ҳама чиркош ҳамин рӯғанова меброя меша ки хел тозаи озода мешава духовка беҳтаринай ҳами бекози нишонаш метам чӣ хелияй баъд ин ҳами кришкаша нишон додестам ку рангош рафтай азелит қати рафтай ҳамиҷаш мада маъқул нашуд анами хели санг мебуд агар качествои сираш беҳад зур буд духовка калонай зурай мепурсиден анами духовкаро тавсия медиҳам духтаро беҳад духовкаи нағзай духовкае ки ҳамаи чиза яхел мепаза баъд духтаро ҳами як айб дора ки ҳам кришкаш сираш тез мерафта як бор ду бор азелит задем ҳам хали шудак набояди хел мешуд хай сираш хали мерафта краска будай сири хали болои духовка бори мебуд ҳичи намешудак бисёр духовкаро мепурсен ки абзорша фаҳмонен анами хелай боз духтаро ман сар кардам инами хел ош барои абед ош бояд мекардам ош сар кардам ҳозир аввал гӯштама жарид мекунам баъд пиёза сирх мекунам баъд сабзӣ ҳамашам хел сирх мекунам приправа ами мурчу зира меандозам духтаро иҷода сабзиша ман наандохта наворам накардам фаромӯш кардам рости гап саросима ису борка ису сар кардам хӯрокпазира ош кардам дега алиш кардам бинен вай дег майдагӣ кард ба хотире ки ман хонаи ҳамсояҳо дуташ бемор доштиян оша бисёртар кардам деги калонда баъд ҳамроҳ кардам ина иҷа салатҳоро тайёр кардам оша дам партофтагим ҳозир салатҳоро гирифтам ҳамин салати баклаҷонӣ беҳад бамаззаи ҳамин салатҳои корейскӣ иҷада бинем ман салафан мемонам анами хел болои ошда ба дам мепартомша обша дидем ку ман ҳамуқа об ҳамроҳ мекунам камтар аз болои бринҷ пӯшона тамом инам хел дона дона ҷудо мебояд беҳад бамазза мешава бисёр намекомша ки сабзиёш тит нашава ами сабзиёш ҳам хел живой болошта мемонам ию оша бардоштам хонаи ҳамсоя рой мекунам дӯстони азиз имрӯз камтарак боша ози барои украшения нишон метиҳам мефаҳмонам ози ман хеле украшение кардистам чира инами фасони кирта инамиҷаш боядам хел биё ёра ма ба клей часпондам иҷа ручное кардам украшение ручной баъд иҷара инами хел ба даст мо тоғрӣ мекунем аввал инами хел тоғрӣ мекунем тоғрӣ ки биёя баъд тез тез клей рехта клейш мекунем иҷада инами капля истифода мебарем инам хел мешава бо ин тарафшам инами материали лави доманаш инам халие иҷа ду тайёри духтаро ята сабз шамаста ина сабзаш ҳамин материалай ин материалои велюр ина духтаро ина пояша бина чӣ хушрай украшение мекунем амира ин фасонои наван духтаро остинош ина халия бисёр остин мепурсед остин чӣ хеле мешава остинои хеле разрезай остинакош разрезай дарози разрез намхе фасоншам необычный меозиҷа ма беклея ҳар хела истодай вале ба клей мекунам бо нишонтон метам духтаро ина духтаро иаму савзи бирӯзовишай ина остинош ина мха омад украшениш ина разрезай ина ин хушрӯай ози ман росташ мекунам киртарам бубинед ина духтаро ина поёнша бинед чӣ хушрӯай ина материали фасонай як гудакора хандашон гирифта оз дигаршам нишон метиҳам ина духтаро бо ина иш халияй и кабуте ки дина нишон додам ина мехомад як қатор ручной дора ёш клей қатияй
ямози вай остинош ранги ҳамоай. Остинош ина. Наквачан бел. Ина остинош. Разрез хати. Бардоруш. Ина Зайнаб мебардора. Мега вазбинай. Вазбин омада. Ина. И ами поёнш вазбинай. Неви сангша бинай. Чхай бисёра. Неки аҷоибот хушрӯай матира форид мада. Фасон. Ё дахтаракои ё шакакадаги айктара. Курос биякна. Ина Зайнаба гуфтен да видео биё ина ҳаш. Зебидашай қади Зайнаб. Бардошай дахтари калона ё шакакан дахтаракои студентка. Фасон неки. Ина дахтаро ҳаво хушро гарм. Пурсидем ки куҷои жилмасиф мешавен. Ин ҳами домуро агар бишносе рӯпару ин ҳами доми моай. Ин до новостройкара пешишда. Қарибакем. Вале видеоро чанд ҳамсоёмон мебина дур аз ватанон. Дилшон гум мезана. Иҷора мара бояд ҷа детский площадка мешад, нашад. Бояд мекадан. Ира бинен. Ини дома дидестен ку дои мо ранги нестай тамошобинон. На ранги увошай, на ранги иёш. Домои мора доми нав мегуфтанд. Ҳамо солҳои саюзда нав сохтагианша. Вабше проектш дигарай. Проектш ранги домои 82, доми вална якум шайко. Якум пешина бад анам борияй. Баъд киҷора бугум не хали доми чоретажаи хонаош кушодай. Инай домои дидестен ё домои хрушшовская ё пешина домои 50 соли 1950 боша. Слишком кӯҳнаи бачдаги хонаоша майдай. Ай доми мора хонаош беҳад калона. Даже 4 хонага дора доми мо 5 хонагаш кадагиан. Калонай. Беҳад. Баъд хушрӯай доми мо вабше ай види у тарафшам фасонай. Инайра бине. Арчи ҳами ҳамеша сабз меган ҳами хеле на самом деле сабзай. Инаи дарахтои зимни. Меваи дахтаро дарахти себай. Хайд аз зимистонам хеле погода инам хеле ҳама зард бебарг. Инам касе ки пурсид барои ба хотири ҳамон навор кардам ки президент дар ки ҷошен ихе фаҳмондан қади мумкин нафаҳмед. Ма ихел кардам осонтар мефаҳмед. با هوای تو زنده هستم ندانم زنده هستی به من در کجا باشم گردم به نزدی تو دوشنبه امروز و فردایم در کجا باشم گردم به نزدی تو دوشنبه امروز و فردایم ای دوشنبه شهری ما نمیروم هیچ کجا